салом бинандагони гиромӣ, ин лаҳза манзури шумо мегардонем барномаи як пиёла чойро аз телевизиони варзиш. имрӯза меҳмони мо мебошанд Саидалиева Манзура, ки ба риштаи варзиши теквандо пайваста ҳастанд. фикр мекунам ки барои шумо низ ҷолиб аст, пас пайгир бошед дӯстони азиз. хуб Манзура бону, хуш омадед ба барномаи мо. пеш аз ҳама ташаккур мегӯем ки даъвати моро пазируфтед, вақти худро гарон надониста. Манзура бону, ҳар як фаъолият шурӯъ мегирад аз ягон чизе, ё ин ки ягон чиз сабаб мешаваду инсоният ба ягон кор мепайвандад, дуруст? пас шумо гуфта метавонед ки аз чӣ шурӯъ гардид маҳз ҳамин пайвастагии шумо ба варзиш? бисёртар дар кӯдакӣ филмҳои дар бораи варзишгарон бисёртар нигоҳ мекардем ва ин варзиш дар дили ман буд. Ман мехостам ки ба ягон варзиш машғул шавам. Падарам ба ман гуфтанд ки ман туро ба варзиш мебарам, ту розӣ? Ман розӣ шудам. Аввал ман ба кикбоксинг машғул мешудам. Ман як сол ба кикбоксинг машғул шудам. Баъд падарам гуфтанд ки чӣ хел аст ки ман туро ба теквандо барам. Падарам низ дар хурдӣ ба теквандо машғул мешуданд ва мегуфтанд ки ман ба ин варзиш ман ҳам машғул мешудам. чӣ хел аст ки туро ба он ҷо барам? Ман розӣ шудам ва рӯзе вақте ки ман дар он вақтҳо ба дарсои англисӣ машғул мешудам. рӯзе ман аз дарси англисӣ ба хона омадам ва падарам гуфтанд ки либосҳоятро иваз кун ва ман туро ба назди дӯстам, яъне Далер Тюрев, ба теквандо мебарам. ва ман розӣ шуда бо падарам ба назди дӯсташ рафтем. вақте ки мо ба он ҷо рафтем, дар он ҷо чемпионат мусобиқа гузашта истода буд ва ман дар он ҷо бисёр духтаронро бо камарбандони сиёҳ дидам ва ман дарҳол дар пеши худ мақсад гузоштам ки мисли онҳо бисёртар машқ карда чунин камарбанди сиёҳро мегирам ва дар мусобиқаҳо иштирок карда ҷойҳои аввалро мегирам. ва ҳамин тавр рӯзи баъдӣ ман ба машқ рафтам. баъд якум рӯз камтарак қин буд. бисёр не барои он ки ман пештар кикбоксинг машқ мекардам. теквандо ба кикбоксинг камтар монанд аст. барои ҳамин задани зарбаҳо он қадар мушкил набуданд. ва вақте ки ман машқ мекардам, падарам менишастанд нигоҳ мекарданд ва вақте ки ба хона меомадем, падарам мефаҳмонданд ки мақсад ин удари ту камтар нодуруст аст, ин хезан, зарбаи шумо камтар нодуруст аст, ин хезан, он хезан. ва бо ман низ хоҳару бародаронам низ ба машқ мерафтанд ва мо ҳамакаса бо ҳам ҳар рӯз падарам мебурданду меоварданд. ва ҳамин тавр аввалин мусобиқаи ман баъди ду моҳи машқ карданам буд ва ин мусобиқа дар дохили шаҳр, не берун аз шаҳр, яъне дар Ташкент буд. Ин берун аз ҷумҳурӣ дар Ташкент. бале, ин ҷоми Осиё буд ки дар Ташкент гузашта буд. мо ба он ҷо бо гурӯҳ рафтем, ҳамакаса рафтем ва дар он ҷо азбаски мусобиқаи аввалини ман буд ва ман танҳо 2 моҳ буд ки машқ мекардам, дар он ҷо ҷои дуюмро гирифтам ва ман дар он ҷо рақибони ман аз ҷумҳурии Узбекистон буданд ва ҳар дуяшон аз ҷумҳурии Узбекистон буданд. Ман бо онҳо рақобат кардам, аммо онҳо аллакай чанд солҳост онҳо машқ мекунанд. таҷрибаашон калонтар. бале, ман дар ёдам аст ки вай камарбанди сиёҳ буд. ман дар он ҷо аввал гӯё ман 2 моҳ машқ кардам, камарбанди зар будам, яъне аввалин камарбанд. ва ман дар он ҷо бохтам ва баъдан вақте ки ба хона омадам, аз Ташкент ба хона омадем, устодамон ба мо фаҳмонд ки барои чӣ хатогиҳо кардем, барои чӣ ҳамин хел шуд. ва ман бисёртар машқ карда дар чемпионати дигар бо ҳамон духтар баромадам ва ман онро мағлуб кардам. бале, ва ман бо он духтар қариб 3 бор аст ки мебароям. ва баъдан чемпионати чемпионат шуда буд, ҷоми Авроосиё. баъд аз 2-3 моҳ ҷоми Авроосиё шуда буд. дар он ҷо ман дар Екатеринбург гузашта буд. дар он ҷо ман бо ҳамон духтар баромада ҷои аввалро гирифтам. ва билохира ман туро буридам. бале. ва ба наздикӣ боз чемпионати Ташкент аст. умедворам ки бо ҳамон духтар низ мебароям. шумо чӣ фикр доред, барои чӣ дар 3 мусобиқа пайи ҳам шумо бо як рақиб рӯбарӯ шудед? сабаб чӣ бошад? барои он ки азбаски ӯ дар вазни ман аст, сину соли ман аст. бале, барои ҳамин мо якҷо меғалтем фақат.
ҳамон ҳолат чӣ гуна шуд? Шумо бо якдигар ҳамсӯҳбат шудед баъд аз оне ки шумо буридед? бале, бо ҳамдигар ҳамсӯҳбат шудем ва гуфт ки ман хел кардам ки ту ба дигар ман хел мекардам ки ту теквандист нестӣ. Барои ҳамин баъд гуфтам ки ман теквандо дар он мусобиқаи Екатеринбург чунин буд, теквандо ва кикбоксингро якҷоя карда буданд. Барои ҳамин варзишгарони теквандист агар мехостанд метавонистанд ки либосҳои кикбоксингро пӯшанд. Дар он мусобиқа ман либосҳои кикбоксинг пӯшидам, барои он ки дар либосҳои кикбоксинг роҳаттар аст ва ман онҳоро пӯшидам. Вақте ки ман бо он духтарак рақобат кардам, баъди рақобат вай ба ман гуфт ки ман хел кардам ки ту ба кикбоксинг машқ мекунӣ, ман хел намекардам ки ту теквандист ҳастӣ. Баъд ман ба ӯ фаҳмондам ки ман ҳам мисли ту теквандистам. Хеле бубинед, бармегардем ба шурӯи суҳбати шумо, шурӯи гапи шумо ки гуфтед. Ман гапи шуморо набуридам. Шумо аз чӣ хеле ки гуфтед, аз кикбоксинг ба теквандо як қадам, яъне ки монандии зиёд доранд. Фарқият монандиашон зиёд бошад, пас фарқияташон дар чӣ бошад? Фарқияташ дар ҳамин аст ки дар кикбоксинг ударҳо, зарбаҳои сахт задан мумкин аст ва дар кикбоксинг бошад зарбаҳо ба пой низ задан мумкин аст, аммо дар теквандо зарбаҳо аз миён боло задан мумкин аст. ва инчунин дар теквандо бале, ва инчунин либосҳояшон ҳам низ фарқ мекунанд. Дар теквандо боз пояс мегирем, камарбанд мегирем ва барои гирифтани камарбанд мо тили мекунем. Тили? Ин ягон мусобиқа аст? Ягон намуди мусобиқа? Тили ин як намуди гӯё ҳаракатҳо мебошанд. Шумо бояд ҳамо ҳаракатҳоро аз худ кунед, баъд лоиқи камарбанд гардед. Бале. Яъне байни худ қувваозмоӣ мекунед. Бале. Чӣ гуна рангҳо ҳастанд? Аз кадом ранг шурӯъ мешавад? Теквандо аз ранги сафед шурӯъ мешавад ва баъдан ранги зард, сабз, кабуд ва сурх ва баъди ин сиёҳ. Яъне аз ҳама боло, аз ҳама зӯртараш сиёҳ мебошад. Ва баъди сиёҳ баъдан якум дан, дуюм дан, сеюм дан рафтан мегирад. Дан? Ҳамон камарбанди сиёҳро шумо дан мегӯед? Камарбанди сиёҳ ин боз баъди камарбанди сиёҳ супоридан мегиред, аммо якум дан дар ҳамон камарбанди сиёҳ рақами як менависем ё ки ду, агар дуюм дан бошед. Амхел давом то 9 ба фикрам. Аҷоиб. Оиди камарбанд ку фаҳмидем. Оиди либос, шумо гуфтед ки дар либоси кикбоксинг худро роҳаттар ҳис мекунед. Либоси теквандо чӣ гуна аст ва барои чӣ дар он худро роҳат ҳис намекунед? Либоси теквандо ин сафед мебошад ва камарбанд мебандӣ. Бисёр вақте ки ту одат кардаги набошӣ ба он либос, худатро камтар нороҳат ҳис мекунӣ. Ва аз сабабе ки ман дар он вақтҳо ба либоси теквандо одат кардаги набудам, барои ҳамин ман либоси кикбоксингро хубтар донистам. Дар он мусобиқае ки шумо ширкат варзидед, имконият буд ва шумо иваз кардед, пӯшидед либоси кикбоксингро. Дар дигар мусобиқаҳо чӣ? Шумо бо либоси теквандо қувваозмоӣ карда будед? Дар дигар мусобиқаҳо ман бо либоси теквандо қувваозмоӣ мекунам ва барои он ки ба либоси теквандо дар вақти мусобиқаҳо худро роҳат ҳис кунӣ, бояд дар вақти машқҳо бисёртар бо ҳамон либос машқ кунӣ. Бисёртар дар танат бошад? Бале. Хуб, қабул аст. Ҷавобатон ташаккур. Вақте ки якум маротиба бо ҳамон духтараке ки гуфтед аз Тошканд шумо қувваозмоӣ кардед, рақибатон, шумо бохтед. Шумо чӣ фикр доред баъд аз то сеюм мусобиқае ки шумо бар он кас ғолиб омадед, шумо чиро дар худ иваз кардед? баъд аз ин ман бисёртар машқ мекардам, машқҳо ҳар рӯз давом мекарданд, бисёртар машқ карда ва инчунин ман худам танҳо машқ мекардам дар он вақтҳо ва ҳамин тавр ман бисёртар боз дар шабакаҳои иҷтимоӣ рақобатҳои устодамро, яъне Далер Тураевро бисёртар нигоҳ мекардам, рақобатҳои чемпионҳои ҷаҳонро бисёртар нигоҳ мекардам. Барои ҳамин ҳар як зарбаи онҳоро ман нигоҳ карда, диққат дода, онҳоро аввал дар вақти машқ истифода мебурдам ва баъдан дар мусобиқаҳо. Пеш аз мусобиқаҳо чӣ хел мекунед? Рақибатонро меомӯзед шумо?
пеш аз мусобиқаҳо агар бо ҳамон рақиб пештар баромада бошед, бисёртар ҳамон рақобате ки бо ҳамон рақиб буд бисёртар нигоҳ мекунӣ ва меомӯзӣ ки вай бисёртар кадом зарбаҳоро мезанад, чӣ хел ҳаракатҳоро мекунад. барои ҳамин агар бо ҳамон рақиб пештар набаромада бошӣ, вай мекунед. вақте ки дар вақти рақобат ду раунд ҷанг мекунем, ду раунд рақобат мекунем. ду қисмат дорад ҳамон мусобиқа. бале. Дар якум қисмат вақте ки мо рақобат мекунем, мо саросима нашуда аввал рақибамонро меомӯзем ва баъдан устодамон ба мо мегӯяд ки чӣ кор кунем ва ҳамин тавр дар дуюм қисмат бо чизҳое ки ба мо гуфтанд онҳоро иҷро мекунем. биёед оиди рафти мусобиқа суҳбат мекунем. мусобиқа шурӯъ шуд. пеш аз он вақте ки мусобиқа муайян мешавад, шумо аллакай медонед ки бо кӣ рақобат мекунед ва дар куҷо мешавад ва кай мешавад. шумо чӣ қадар муддат машқ мекунед, худро омода месозед ва пеш аз мусобиқа, масалан мусобиқа 2 соат пас ё 1 соат пас сар мешавад, шумо оё баданро гарм мекунед ё ин ки чӣ кор мекунед? Умуман роҳат карда мешинед? бисёртар пеш аз рақобатҳо ман машқ мекунам, баданро гарм мекунам ва баданро гарм карда бисёртар зарбаҳоеро ки мо дар вақти машқҳо истифода мебарем, ҳамонҳоро камтарак кор мекунем, бисёр не, барои он ки вақте ки бисёр кор мекунӣ, камтар монда шуда дар вақти рақобат бадан он қадар хуб кор карда наметавонад. пеш аз мусобиқа чӣ? шумо 1 моҳ омодагӣ мебинед, 1 моҳ, чӣ қадар вақт? бисёртар пеш аз мусобиқаҳо 1 моҳ пеш моро хабар мекунанд ки чунин мусобиқа дар чунин давлат мешавад ва мо машқҳои ҳаррӯзаро сар мекунем ва вақте ки мо машқ кардан мегирем ҳар рӯз 1 ҳафта мондан то мусобиқа мо машқҳоро бас мекунем, чун ин аз навсозӣ бадан мешавад, барқарорсозӣ. бале. аз мо бисёртар вақтҳое мешаванд ки пеш аз мусобиқаҳо дар як рӯз 2 бор машқ мекунем, 3-4 соат пайҳам нею, мисол саҳару бегоҳ 1 соати, 2 соат бегоҳ. бале. бисёртар ҳам хел машқ мекунем ва устодамон ба мо чизҳои даркориро бисёртар медиҳанд, зарбаҳои даркориро ба мо меомӯзанд ва инчунин пеш аз мусобиқаҳо мо дар толори варзишӣ рақобат намекунем. бисёртар мо дар вақти машқ бошад рақобат мекунем дар толори варзишӣ, дар вақти пеш аз мусобиқаҳо бошад мо намекунем, барои он ки ягон ҷои баданамон осеб набинад. бале. оиди гузариши мусобиқа дар теквандо бо холҳо, яъне агар бо даст дар рӯи рақибатзанӣ ин 1 хол мебошад, бо пойзанӣ 3 хол мебошад, ҳамин хел дар шикамзанӣ 2 хол мешавад бо пой, ҳамин хел дар 4 тарафи гилем доварҳо истодагианд ва як тоидгоҳ довари мобайнӣ ва ҳамин хел 4 довари гирди гилем холҳои моро ҳисоб карда дар охир муайян мекунанд ки ғолиб кӣ баромад. Теквандо 2 намуд дорад, яке ITF ва дигаре VTF. дар ITF ҳам ба даст, ҳам ба поча аз миён боло задан мумкин аст. дар VTF бошад танҳо ба поча мезананд ва ба даст фақат дар шикам задан мумкин аст. яъне аз миён боло мумкин аст? бале. аҷиб. шумо дар кадомаш ҳастед? мо дар теквандо ITF машғул. ITF ин яъне ки мумкин? бале. иҷозат ҳаст? чӣ хеле ки хоҳед шумо зарба задан мегиред. аз ҳама мусобиқаи вазнинтарин барои шумо кадом буд? мусобиқаи аз ҳама мушкилтари ман ин дар Қазоқистон буд ки рақибам камтар аз ман қуввааш бисёртар буд ва дар он мусобиқа ман аз рақибам якчанд зарба бо пой дар сарам хӯрдам ва баъд аз ин мусобиқа ман кӯшиш кардам ки бисёртар мисли ҳамон рақибам кор карда ва баъд аз ин ман дар мусобиқаҳо якчанд бор зарба бо пой задам. ин яке аз зарбаҳои хинтар мебошад ки пойро бардошта мисли пойро бардошта ба сар мезанед? бале, хеле мезанем. бале. аз ҳама ҳамин зарба ба ман мушкилтар буд ва баъд аз ин вақте ки мо ба
ҷумҳурии худамон омадем, бисёртар ин зарбаро дар толор машқ карда дар мусобиқаи дигар ки дар Ташкент гузаштагӣ буд ва ман дар он мусобиқа дар 3 рақиб доштам. Аз ҳама мусобиқае ки ман рақиб бисёр доштам. Дар он мусобиқа аз ин зиёд набуд? Не. 3 рақиб доштам ва дар он мусобиқа ман якчанд ба мисли ҳамин хел зарба якчанд зарба ба сараш задам ва дар рақобати дуюми ман дар 10 сонияи охир зарба ба рӯям хӯрдам. Ин гӯё зарбаи нодуруст ҳам буд. Вақте ки ман ба замин афтодам, рақиб бошад бо пой ба рӯи ман зад. Ин зарба нодуруст ҳам буд ва чашми ман камтар осеб дид. Баъд аз ин ман он рақибро мағлуб кардам ва дар як ҷо шиштам. Устодам ба ман гуфт ки биё ту ба вай набаро, ба рақобат набаро. Дар пеш рақобати финалӣ истодагӣ буд. Ман бояд ба ин рақобат мебаромадам барои гирифтани ҷои якум. Баъд устодам ба ман гуфтанд ки биё ту ба ин рақобат набаро, саломатии ту ба мо заруртар аст. Аммо ман гапи устодамро рад карда ба ин рақобат баромадам ва бо ҳамин мушкилӣ, бо ҳамин ки ман дар чашмам зарба хӯрда будам, ба рақобат баромада рақиби охиринамро мағлуб кардам ва ҳамин тавр ҷои якумро гирифтам. ғолиб омадед. Бале. Буданд лаҳзаҳое ки шумо бисёр чизро аз рақибатон омӯхта бошад, ё ин ки ягон рақибатон барои шумо намунаи варзишгари беҳтарин бошад дар ҳамин теквандо? Аз рақибонам ягон нафар барои ман намуна нест, аммо буданд мусобиқаҳое ки варзишгарони беҳтарин дар он ҷо рақобат мекарданд ва мо онҳоро бо ҳамакаса бо гурӯҳи варзишгарони аз Тоҷикистон ҳамакаса нишаста нигоҳ мекардем ки чӣ хел рақобати зебо аст, кадом зарбаҳои навро истифода мебаранд, дар кадом зарба дигар зарбаро истифода мебаранд ва ҳамин хел рақибон варзишгарони аз Русия, аз дигар шаҳрҳо барои ман варзишгарони беҳтарин буданд. Устодам ба ман пешниҳод карданд ки Катя Соловей, ин ба фикрам аз Украина мебошад. Устодам ба ман пешниҳод карданд ки ин варзишгар духтари беҳтарин мебошад аз намуди теквандо ва ман баъди ҳамоне ки устодам ба ман гуфтанд, ман бисёртар дар шабакаҳои иҷтимоӣ бисёртар рақобатҳои ҳамон занро нигоҳ карда, хеле рақобатҳои зебо дорад, ҳаракатҳои хуб дорад ва ман бисёртар ҳамонро нигоҳ мекунам. Шумо чӣ қадар вақт шуд ки ба теквандо машғулед? Тӯли 2 сол мешавад ки ба теквандо машғулам ва чӣ хеле ки ман дар аввал гуфта будам камарбанди сиёҳ, аз сабабе ки ман бисёртар машқ карда ба мусобиқаҳо зуд мерафтам, камарбанди сиёҳро ман дар 1 сол ба даст овардам. Дар 1 сол? Бале. Одатан дар чӣ қадар вақт ба даст меоранд? Одатан варзишгарон дар 2-3 сол ба даст меоранд. Беҳтарин. Сабаб ҳамин буд ки шумо зиёд тамрин кардед? Бисёртар машқ мекардам ва баъди оне ки ман мусобиқаи аввалинро бохтам, баъди ҳамон ман бисёр мусобиқаҳоро пайи ҳам ҷои аввал гирифтам ва ҳамин сабаб шуд ки камарбанди сиёҳро ба даст овардам. Пеш аз пешниҳоди падаратон шумо худатон ба ин намуди варзиш шавқ доштед ё ин ки не? Пеш аз пешниҳоди падарам ман ин варзишро гӯё тамоман намедонистам. Вақте ки падарам ба ман пешниҳод карданд, ман бисёртар аз пайи ҳамин варзиш шудам, ҳамаи нозукиҳои ин варзишро омӯхтам ва ман то ҳол машғулам, бас карда нестам. Манзурабоно, лаҳзаҳои аз ҳама зиёд хотирмони шумо кадомҳо ҳастанд? Лаҳзаҳое ки шумо ашк рехта бошед ё ин ки ягон мусобиқае бошад ки шумо рад карда бошед, даст кашида бошед аз ҳамон мусобиқа? ҳолатҳои фаромӯшнашавандаатон? мусобиқаҳое набуданд ки мо рад карда бошем, аммо дар мусобиқаи ҷаҳон ҳолате шуд ки мо 1 соат пеш аз мусобиқа дар шаҳри Андиҷони Ҷумҳурии Ӯзбекистон гузаштагӣ буд ва мусобиқаи ҷаҳон буд. Ҳамон ташкилкунандаи ҳамон мусобиқа камтар суханронӣ беҷо зада, аммо устоди мо бисёртар ба мо одобу тарбияро меомӯзад ва устодамон дар
ҳеҷ чиз ба онҳо нагуфтанд ва баъд аз 1 соат ё ин ки ним соат онҳо худашон омада аз устодамон бахшиш пурсиданд ва мо дар мусобиқа ҳамагон иштирок кардем. Мо ҳамагӣ 16 кас варзишгар рафта будем ва 15 кас ҷои аввал гирифт дар мусобиқаи ҷаҳон. шумо метавонед як маротиба қайд кардед ки ман аз ҳама зиёд 3 то рақиб доштам. То чанд рақиб дошта метавонед шумо? Аз чӣ вобастагӣ дорад? Рақибон аз вай вобаста аст ки дар ҳамон вазни ту чанд то духтар ҳастанд. Чӣ қадаре ки онҳо бисёртар бошанд, ҳамон қадар рақиб бисёр мебошад. Агар дар вазни ту 5-6 духтар бошад, ту метавонӣ ду рақобат кунӣ ва рақибон аз ҳамин дар вазни ту чанд рақиб чӣ қадаре ки бисёр бошад, ҳамон қадар бисёр рақобат мекунӣ. зиёд будани рақиб барои ҳамон ғолиб омадани шумо ягон таъсир мерасонад, ягон кӯмак мекунад? Зиёд буданаш зиёд буданаш ин бояд бисёртар заҳмат кашӣ, бисёртар рақобатҳои бисёртаре дар пеш аст. Ту бояд 5-6 рақобатро бурӣ, баъд ҷои аввалро мегирӣ. Агар рақибон камтар бошанд, ту камтар рақобат карда зудтар ҷои аввалро мегирӣ. Бо як чанд нафар қувваозмоӣ кардан ба шумо ягон холро намеорад? Ҳамин хел. Бале. Шумо барои ҳамон вазнатонро дар ҳолати муқаррарӣ нигоҳ доштан чӣ кор мекунед? Чӣ хӯрокҳоро мехӯред, чиро намехӯред? Вақте ки бисёртар пеш аз мусобиқаҳо ба мо мегӯянд ки ту бояд дар ҳамин вазн рақобат кунӣ, вазни болотар метавонад мушкилтар шавад ва ҳамин тавр ман тарзи хӯрокхӯриро риоя мекунам, бисёр намехӯрам ва камтар ва бисёртар мевагӣ мехӯрам, чизҳои равғандорро намехӯрам ва инчунин обҳои газдор ба варзишгарон зарар дорад. Умуман ба ҳама зарар дорад? Шудааст ҳолатҳое ки шуморо гуфта бошанд ки манзурабону шумо худатонро камтар харобтар кунед, вазн партоед ё вазн гиред? Бисёртар ҳолатҳое мешаванд ки манро мегӯянд ки камтар вазн партоед. Ман бисёртар мевагӣ мехӯрам ва инчунин хӯрокҳои масалан равғанӣ намехӯред? Хӯрокҳои равғанӣ намехӯрем, бале. Ва хӯрокҳое ки бисёр хамирӣ бисёр доранд, онҳоро низ намехӯрам. Нон камтар мехӯрем ва шабҳо пеш аз хоб рафтан бисёр намехӯрем, яъне дар шаб бисёр намехӯрем, чунки вақте ки шаб мо бисёр мехӯрем, хоб меравем, чизи хӯрдаги мо ҳал намешавад. бинандагони гиромӣ бо диққат бошед, чун фикр мекунам ки зиёда нафароне ки шояд ки надонанд ин маълумотҳоро, пас шунида гиреду истифода бареду аз вазни зиёдии худ халос шавед. Хуб, Манзурабону, барои шумо ки дар синни соли 15 ҳастед, оё мушкил нест риоя кардани ин ҳама қоидаҳо, чун ҳоло духтарбача ҳастед ва шумо шояд хоҳишатон зиёд бошад бо дӯстонатон ба ягон ҷо тамошо равед, ба филм равед, бозӣ кунед? Мушкил нест роҳ овардед ба варзиш? Мушкил нест. Бисёртар дӯстонам дар мактаб мегӯянд ки биё бо мо якҷоя ба филм ба ягон ҷо равем ё ин ки ба ягон боғ равем ҳама каса. Аммо ман пешниҳоди онҳоро рад кардам ва мегӯям ки ман машқ дорам, ман бояд машқ равам, ба наздики ман мусобиқа дорам ва бисёртар ман пешниҳодҳои онҳоро рад мекунам. Ин ба ман мушкил нест, азбасе ки ман теквондоро хеле дӯст медорам ва ин орзуи ман аст. Орзуи шумост. Яъне ки гарчанде ки шуморо аз дӯстонатон дур ҳам кунад, шумо розӣ ҳастед? Бале. Бисёртар дар мактаб мешинем суҳбат мекунем ва ман бисёртар ба онҳо рафти мусобиқаҳоро нақл мекунам. Онҳо мегӯянд ки мо ҳам низ мехоҳем ба чунин варзиши ба мисли ту равем. Яъне ҳар куҷо манзура бошад, ҳамон ҷо суҳбат оид ба теквондо меравад? Бале. қабул аст. Манзурабону, бубинед, оиди ҳаёти фаъолияти варзишии шумо мо суҳбат карда гузаштем, маълумотҳои хуб ҳам гирифтем. Манзурабону дар хона чӣ гуна бошанд? Чӣ гуна духтар, чӣ гуна духтари ёрирасони модар ва чӣ гуна духтари эркаи падар? Албатта дар хона корҳои модарамро мекунам. Вақте ки бисёртар рӯзҳои якшанбе мо бекортар мешавем, хонаҳоро рӯбичин карда ягон ҷоро тоза мекунем ва мо бо хоҳарам чунин бо навбат хонаҳоро як рӯз ман, як рӯз вай ҷамъ мекунем. Ё ин ки рӯзе мешавад ки мо
наҳорӣ мекунем ё ки хӯрок мехӯрем, як рӯз ман мекунам ҷамъ, як рӯз хоҳарам ҷамъ мекунад. шумо дар хона ба ҳамдигар дарафтодагӣ намекунед? Дар хона бисёртар бо хоҳару додарам бисёртар баҳсамон мешавад ва ман дарҳол ба онҳо мегӯям ки либосҳои машқиятонро пӯшида бо ман рақобат мекунед ва агар бале ба майдон баро. Ва бисёр вақтҳое мешаванд ки ман ба онҳо мегӯям ки пагоҳ рӯзи рақобаткунӣ дар машқ аст, яъне мо дар машқ бисёртар рӯзҳои ҷумъа бо ҳамдигар рақобат мекунем ва ман ба онҳо мегӯям ки пагоҳ рӯзи рақобат аст, тайёриятонро бинед. шумо бубинед, як фарқиятро гап занед, ман фикр мекунам ки ба бинандаҳо ҳам хуш меояд. шумо пеш аз оне ки ба варзиш машғул набудед, саломатиятон, эҳсосоти ҳамун баданатон чӣ гуна буд? Худро сабук ҳис мекардед, вазнин ҳис мекардед? Ва баъд аз оне ки шумо ба варзиш пайваста машғул шудед, ҳамун ҳолати баданатон чӣ гуна шуд? Эҳсосотатон чӣ гуна шуд? чӣ таъсир расон ба шумо? вақте ки ман аввал ба варзиш машғул намешудам, ман камтар фарбеҳча будам, камтар расмои кӯдакиамро нигоҳ мекунам ки ман чаро ин қадар фарбеҳ будам ва назар ба кӯдакиам ман ҳозир камтар хароб шудагӣ баъди ҳамин варзиш ва дар вақти кӯдакӣ ман худамро камтар вазбин ҳис мекардам. Дар мактаб бисёр гапҳои ноҷо мегуфтанд. Ҳоло бошад дар мактаб ҳеҷ кас ба ман гӯё даст намерасонад. Ягон чиза мегӯяд. Бале, бисёртар муаллимаҳо таъриф мекунанд ҳама. ҳар як чиз буд меъёри худро дорад, дуруст? Бале. Шумо пай дар пай машғул намешавед, ба ғайр аз варзиш, вақте ки шумо камака канор мегиред, камака роҳат мекунед, истироҳат мекунед, шумо ба чӣ кор машғул мешавед дар ҳамин? Ба ғайр аз варзиш ман боз расмкаширо хеле дӯст медорам. Дар хона ман вақте ки ман аз варзиш камтар дам мегирам, бисёртар ба расмкашӣ машғул мешавам ва расмҳои гуногун ба мисли сайёраҳоро мекашам ва тамоми чизҳои гуногун, манзараҳоро мекашам. яъне чизҳои аҷоибро аз тахайюлотатон. беҳтарин аст. Агар теквандо намебуд, агар шуморо мегуфтанд ки бас теквандо бас, шумо чӣ касбро ихтиёр мекардед? Агар расомӣ? Агар теквандоро мегуфтанд ки бас, ман албатта рассомиро интихоб мекардам, ё ин ки ба дарсҳои иловагии англисӣ ё ин ки ба забономӯзӣ машғул мешудам. шумо ҳамчун хонанда чӣ гуна хонанда ҳастед? ҳамчун хонанда аълохон? худамро таъриф накунам, бале аълохонам. Соли гузашта дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ аз забони англисӣ ҷои дуюм гирифта будам. аз забони англисӣ? Бале. ин ҳамзамон дар мусобиқаҳое ки шумо ба дигар давлатҳо меравед ба шумо кӯмак мекунад? Бале, албатта. вақте ки ягон нафар ягон чиз гуфт рафт, шумо дар ҷавоб мегӯед? Бале. ҷавоб бисёр бисёр одамон хело мекунанд ки забони онҳоро намедонанд, ҳар чӣ гуфта мешунам, баъд дар ҷавоб шумо метӣ. дар соҳаи варзишӣ нақшаҳои ояндаатон чӣ гуна ҳастанд? Дар нақшаҳои ояндаи ман ин ба наздикӣ чемпионати байналхалқӣ мебошад ки дар шаҳри Ташкенти ҷумҳурии Ӯзбекистон мегузаранд. Мо ҳозир бошад барои ҳамон чемпионат, барои ҳамон мусобиқа тайёрӣ дида истодаем ва баъд аз ин дар тобистон ин ҷоми Осиё дар ҷумҳурии мардумии Чин мегузарад ва баъд аз ин дар он ҷо тайёр мебинем. Дар оянда мехоҳам ки бисёртар машқ карда дар чемпионати ҷаҳон роҳхат ёбем ва дар он ҷо иштирок карда албатта ҷои якумро гирам ва парчами Тоҷикистонро ба ман бардорам. Аммо нақшаҳои оянда бошад, вақте ки калон мешавам, ман мехоҳам ки боз толори варзишии шахсии худамро кушоям. хуб, манзурабону, ташаккури зиёд ба шумо барои чунин суҳбати хубу гуворову хотирмон. Барои нафароне ки масалан хоҳ худашон машғул шудани бошанд ё ин ки хоҳ фарзандони худро ба ҳамин намуди варзиш пайвастани бошанд, шумо чӣ маслиҳат дода метавонед? Аз чӣ шурӯъ кунанд? Барои нафароне ки ба чунин намуди варзиш машғул шудани ҳастанд, ман сараввал ба онҳо маслиҳат медиҳам ки варзишеро интихоб кунанд ки ба онҳо маъқул аст. Маҷбурӣ не, варзише ки ба онҳо маъқул аст, онҳо худашон дӯст медоранд ва бисёртар дар варзиш, дар рафти мусобиқаҳо ҳолатҳое мешаванд ки бурду бохт дорад варзиш. Одамоне ки варзишро сар карданиянд, маслиҳат медиҳам ки вақте ки онҳо дар мусобиқаҳо мебозанд, иштирок карда мебозанд, роҳафтода нашаванд, бисёртар машқ карда барои мусобиқаҳои дигар тайёрӣ бинанд ва
маҳорати малакаи худро дар дигар мусобиқаҳо нишон диҳад. манзура хон, бениҳоят як суҳбати хубу гуворое доштем. дар фаъолияти варзишиатон мо ба шумо бурдбориҳо мехоҳем. бигузор ки дар ҳар як мусобиқае ки шумо ширкат меварзед ҷои якум гиред. доим саратон баланд бошад. бурдбориҳо мехоҳем. хуб, бинандагони гиромӣ, инҷо барномаи як пиёла чой ба анҷом мерасад. умедворам ки барномаи хубу гуворое буд барои шумо низ. хайр то барномаҳои оянда.